салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳамавақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ дорен. Як чандин муддат чӣ видео накардем, имрӯз дар аэропорти Дамадед ва қарор дорем, то ки ай вазъият шуморо хабаррасон кунем. Фикр мекунем донистантон хубтар ва беҳтарин ай. Нафарҳое ки рафтаниянд дар даромадгоҳ ҳолатҳое мешавад ки ҳуҷҷат мепурсанд, ҳолатҳое мешавад ки ҳуҷҷатам надоранд, мепурсанд, мераванд. Бигем ба ҳар ҳол дар ҳолати ҳуҷҷат набудан, агар ҳуҷҷат пурсанд, муомила карда гузашта рафтан мешавад. И бародармон бигем ай Амрико омадагай барои тафтиш шумо да маълумот мерасонад. Пешакӣ ногуфта намонад ки нафарҳои даки билети ҳавопаймо ай куҷое ба куҷое ки дар кор мешавад, номерҳои мондагида метавонед ки WhatsApp, Imo, Max, Telegram муроҷиат кунед, ай нархи навоб пурсон шуда бе ташвиш ба дилипур харидорӣ кунед. Прямои телефон мекунед, бисёри вақт успед намекунед, барои нависен хубтар ай ва пурсон мешем. Ай бародар, салому алейкум ака. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи Хуби тинҷ ака? Хуб ҳама тинҷ, алҳамдулиллоҳ. Ай Амрико омадӣ ака? Ай Амрико, ай Флорида, билет Истанбул, Сочи, Москва буд. Вақти даромадани ман ки вақте ман Сочида посадка кардам, уже мара уҷада мақсад мигратсионка додам. Ана иҷада фур омадам, ҳамуҷада мақсад фур омаданамда да вопрос кардаги ман чие ки ва ё да вопросум кардагиан ба чӣ мақсад омадагӣ, чӣ мақсад дорӣ, куҷо мерӣ, кай мебурӣ, пурсон шудагиам. Телефон ман телефон ма кофтагӣ нестан. Архи паспорта ман додум, табличкада мақсад нигоҳ кардан, паспорт ма проверка кардан, гуфтам барои чӣ мерӣ, куҷо мерӣ. Гашта паспорти маро додан, кабинка доровардан ма дар кабинка пурсипос кардагӣ мақсад гуфтан ҷавоб додан. Шумо вақте ки аэропорти Сочи омаданен, инҷа бисёриҳо пурсон мешаванд ки мисол дига аэропортҳои Москва 2 то 12 саата манъ мекунанд. Сочида ба тоҷико чӣ хел буд вазъият, чун тафтишон ягонча аҳамият доден вақте ки шумо омаден? Тоҷикое буданд ки мақсад ки тарафҳое ки Абхазия медуроянд, ай тарафи Абхазия мебуроянд, да вопрос зиёд мешад даво. Одамое ки шаҳрвандӣ мақсад Тоҷикистон доранд, дар Туркия қарор доранд, ай Туркия меянд, мақсад Москва да ё Россия ҳар куҷоеш ки боша мақсад медуроянд, да вопроси мақсад зиёдтар мекунанд. Каме пурсипос мекунанд ки барои чӣ рафтен гуфта. Ҳамин гуна вазъият ай. Буд ҳолатҳое ки ягон нафара гардондан рӯпарӯ шуда ака? Рӯпарӯ шудагием ки як зани тоҷики хилмона гардондагианд. Дар чӣ ҳолат ки ҳолате ки мақсад гости дуромадагай, ҳар вақте ки омадагай фақат гости дуромадагай работа не қонунвайронкунӣ кардагай. Ҳамин гуна вазъият хай кадоме ки бигем ки ба Россия меояд фарқият надорад. Кадом шаҳре ки биёен, аввалан мигратсионӣ ҳамун шаҳрро мегирен, баъдан бо кадом шаҳреш ки парвоз кунен дигар тафтиш намешавад. Бигем ай Сочи иҷада шумо таможин нагузаштен, фақат регистратсияш гузаштен, омаден да иҷа фар омаден. Ҳамин гуна вазъият ай. Раҳмат ки наворҳомона тамошо кардем. Мекунем ай нафарҳои омадагӣ пурсон шавем. Шумо дам раҳмат барои баромад кардантон, шумо да барои тамошо кардантон. Боше ҳамон вақт.